дуруди худованд бар шумо азизони дили ман. Ма боз имрӯз зулайхои хонагӣ шидам. яъне ки дар хона хӯрок пухтам, абед тайёр кардам барои хидмат, барои фарзандон. ин торт ҳам якум бор ёд гирифтам ва ҳам омода кардам ва фикр мекунам ки барои аввалин бор безеб набуд, беҳад бамаза буд ва ба завқ тайёр кардам. гуфтам хай бачаҳом да маъқул шава, барое ки ҳар чиза намехӯрам. бо агар ай дисти ман нахӯрам вапше зиқ мешавам. барои ҳамин кӯшиш кардам, хеле хаста шидам. рӯзи дароз баъд яке юзурсиф омад, оча тезтар паз, мо гӯшна мондем. гуфт иқа поварӣ кард, буд рафт, абета интизор шид. ман омода кардам, салат кардам, дастархон тайёр кардам. хайнам хеле қобилак шидам имрӯз. баъдан хӯрока бардоштам, қати бачаҳом шиштам. баъд юзурсиф кам шухай ҳарчи гуфт хандидем. рости ба ҳамин серкорӣ мехом боз дар хона вақт ҷудо кунам барои фарзандон модари хуб бошам.